як омӯзгори маҳаллии Новосибирск дар робита ба авбошии гадоҳои хурдсол аз Тоҷикистон дар назди бозори Хилокский ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кардааст. пас аз шикоятҳои сершумори сокинони Новосибирск дар бораи рафтори ношоистаи фарзандони муҳоҷир дар назди бозори Хилокс ба як оилаи тоҷик фармони депортатсия хонда шуда ва барои омода шудан 3 рӯз муҳлат доданд, то онҷоро тарк намояд. Мария муаллимае ки аз мақомот андешидани чораҳои қонунӣ нисбат ба ин оиларо тақозо карда буд, дар шаҳри ин муроҷиаташ ба Вести Новосибирск гуфт: дар назди растаи дӯконҳои сих кабобпазӣ дар кӯчаи Хилокская ду кӯдаки бепарастор ки ба назар мерасид аз қабл милӯлӣ буданд, талбандагӣ мекарданд. онҳо ба тарафи ман санг партофта маро масхара карданд, бароям хандиданд ва дар умум хеле пархошҷӯёна рафтор карданд. бо ибтикори мақомот дар бораи хонаводаи муҳоҷир тафтиш анҷом дода шудааст. падар дар хона монда ҳамсари 32-солааш, писару духтари 12 ва 7-солаашро ба Новосибирск бурдааст. ин зан барои худ ҳуҷҷат тартиб дода, аммо фарзандонашро ба қайд нагирифтааст. ба гуфтаи мақомоти ин шаҳр, онҳо дар муҳоҷират аз ҳисоби даромади номаълум зиндагӣ мекардаанд. дар пайи ин муддат модари гадоҳои хурдсол 2 маротиба барои вайрон кардани қонунҳои муҳоҷират ва 3 маротиба барои иҷрои номатлуби ӯҳдадориҳои волидайн ҷазо гирифтааст. ин нахустин мавриди аз ин минтақаи Русия ихроҷ шудани як оилаи муҳоҷирон ба сабаби беадабии фарзандон буд.